тамошобинони азиз, инчунин намихе шолкора мехоҳам барои шумо нишон диҳам. Новинкаҳо, шолкои дубайски тоза. Ина. Диде? 700 сомон як либос шай. Чанд рангш аст? Як либосаш ҳам 3 метрая? Хеле барашсоза? Сербаран як хилме харибара. Сербар будян 3 метрш ба 1000 курта поча мешава. Ина иглошро. Ина. Аҷоибак, хулоса. То ҳамиҷа и тараф дига чия? Иғалса. Ина и тараф боша ҳамаш шолкои дубайски 700 сомон як либосаш. Ина поёнда интихобаш хеле зиёдай. Ҳар хелаш астай ҳозир якта ба якта нишон метиҳам. Шояд ки ба шумо маъқул мешава. Рақамҳои WhatsApp-и мо дар рӯи экран ҳастай, нависед. Доставкара ма бо пурратар мефаҳмонам барои шумо. ҳозир и сол ҳамино мода шидагай. Сабукакан, бечхол пӯшида мешава, дар тобистон пӯшида мешава. Барои мисол тӯи маърака касоне ки мехоҳанд ҳамхеле киртои фасон кардан, анами шолкора бинед. Хеле мулоимай ию. Галошае. Ина бо ина муча нишон диҳам. Сиёҳша нишон дода будам дар боло. Хулоса ҳаминаи шолкои новинка. На агар дар кор боша нависед. Тамошобинони азиз нигоҳ кунед, анаи ваё армански шолкои ина мудош. Диде какеткои тайёр дора. Ино дар ваёшонам, дар почаошонам ҳастаям хеле зарзадагӣ. 550 сомон. Ҳозир инами қадараш мондагия. Метавонед ки тамошо кунед, бинед. Беҳад ваёшон, пешакошон ороиши фасон додагиай. Ай рангшам хушро. Не пешакошай. Хулоса як либос туғри кардаги ҳаст. 550 сомонӣ. Тамошобинони азиз, анайхе армански шолгастай аднатони ира духтарако гуфта будам видео кунед. Ина марҳамат як либосаш 350 сом будай ира. Хулоса ина рангоша ҳозир якта ба якта май наздик нишон метиҳам, то ин ки шумо рангоша интихоб карда тавонед. Аҷоибак. Ина фиолетовиш астай, ана инаш серии пастай. Розовый ҳаст, бардовый. Хеле рангои хушрӯ дора. Коричневый, фиолетовый. Иш медонед чия? Ишам охир розовый аю дига хелеш. Арбузный розовый ай да? Пудровый. Ина ҳозир бо и рангоша нишон диҳам. Ина и рангош. Ина и рангшам хушрӯ бинед. Золотисти. ҳастай блеск дори инам хеле матовиш. Баъд ҳастай ини хелеш. Неде камакак блеск дора хеле. Баъд инҷа сурада ҳам хеле медухти. Рекламаш кадиян. Хулоса як либосаш 350 сомон. Бо арзон мешава. Мисол ду либос гиред. Метавонед нависед, доставка ҳаст.